салом бинандагони хабар-тиҷӣ. имрӯз кӯмаки навбатӣ ба шаҳрдӯстонаи Ӯзбекистон иборат аз орд ва дороворӣ имрӯз вориди Душанбе шуд. Бинобар иттилои сафорати Ӯзбекистон дар Тоҷикистон кӯмакҳои башардӯстона бо дастури президент Шавкат Мирзиёев ба Тоҷикистон ирсол гашт. гуфта мешавад, ёрӣ ба шаҳрдӯстона аз маҳсулоти ғизоӣ, лавозимоти тиббӣ ва ҳамчунин 1000 тонна орд иборат аст. ба иттилои манбаъ, кӯмакҳо баҳри пешгирӣ ва мубориза ба коронавирус ирсол гаштааст. қаблан аз оғози ҳафтаи ҷорӣ ин кишвар ба Тоҷикистон 24 тонна лавозимоти тиббӣ ирсол кард. пештар Ӯзбекистон барои сохтани беморхонаи сайёр дар Душанбе ба кишвар 120 контейнер кӯмак карда буд. ин табобатхона аллакай дар ҳудуди майдони бофанда сохта шуда ба қабули маризони коронавирус омода аст. ҳамчунин рӯзи 8 май аз Ӯзбекистон ба Тоҷикистон 8 пизишк омаданд, ки барои ҳамтоёни тоҷикии худ аз таҷрибаи андохтаи худ дар самти мубориза бар зидди коронавирус нақл карданд. дар навбатии худ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои зарардидагони офати тиббӣ ба вилояти сардории ҷумҳурии Ӯзбекистон 51 қатораи масолиҳаҳои сохтмонӣ кӯмак фиристод. ва дӯстони азиз, чӣ хеле хуб мешавад, ки ба ҳарду ҳамсоя, ҳарду дӯстон ва чӣ Ӯзбекистону Тоҷикистон як одаманд ва хеле дӯсти наздики мост. ва шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман нависед.